Ассалом дӯстони азиз, хуш омадед ҳамаи шумо ба канали мо. Имрӯз дӯстони азиз як намуд самбусаи кадугӣ омода кардани будам. Ин каду нимаша истифода бурдагӣ будам, баъд пишивая плёнкам тамом шудагӣ буд. Ана ҳамин гуна пакетикба монда дар холодильник мондагӣ будам. Ана имрӯз саҳар буровардам. Ана акнун як намуд самбусаи кадугӣ бо лаззат омода мекунем. духтарҳо, агар плёнкатон набошад, шумо метавонед анам хел пакетикба монда баъд зубочистка ё ин ки вилка кати камтарак пакетоя шикоф мекунем, то камтарак воздух дарояд. Ана инҷо бошад мо камтар харид кардем барои пухтупаз. Сливки 33% гирифтам, баъд сливочное масло, разрыхитель, ванилин, шакар песочный ва манная крупа. Акнун насиб бошад пухтупаз мекунам. Боз дар влоги оянда як намуд ширинӣ мепазам, худо хоҳад. Ана имрӯз саҳар бошад як коса оби гарм ва як қошуқ намак андохта хамирча гирифта мондам барои самбусаи кадугӣ. 3 та зуволача шуд дӯстони азиз. Ҳозир 15-20 дақиқа мегузорем, камтарак дам мегирад. Ана баъд онро хушрӯ карда рост мекунем. Ман аз ҳамин 2 таш самбусаи кадугӣ кардам дӯстони азиз ва як ташро бошад фатир кардем. Инҷо бошад духтарои азиз хамирро рост кушода. Сливочное маслое ки харидагӣ будам дар аввали влог нишон додам. Ҳамонро хушрӯ об мекунем дар газ. Ана баъд камтарак дар болои хамирамон анам хел мерезем. Ана инҷо бошад як хамирчаи мо фатир шуда истодааст. Ҳоло бошад дар духовка мегузорем. Инҷо бошад ҳамаи маҳсулотҳои начинкаи даруни самбуса. Ҳамин қадар каду, картошка, кунҷит, баъд зира, намак лозим мешавад дӯстони азиз. Ман дар дарунаш шумо метавонед пиёз андозед. Ман нахостам андозам, ба ман нормал набуд. Ана инҷо бошад ҳамаша реза мекунем. Мурч, ҳама чи, зира меандозем дӯстони азиз. Намак, ҳамашро баъд хушрӯ омехта мекунем. Ана духтарҳо, дар онҷо хамирҳоро рост карда, равған карда дар анамин гуна пакет дар холодильник гузоштагӣ будам. 40 дақиқа меистад, хунук мешавад. Ана баъд аз пакетҳо бароварда онҳоро бурида ва баъдан начинкаро дар дарунаш мегузорем. Вақте ки холодильник ба мемонем дӯстони азиз, нағзакак сахт мешавад. Боз ҳам самбусаҳо варақин мешаванд. Ана дӯстони азиз, самбусаҳоро хушрӯ мепечунем. Болош ба зардии тухмро молида, баъдан кунҷити сафедро монда дар духовка мегузорем. Инҷо бошад дӯстони азиз, очаҷони мо урамаи бо лаззат тайёр карда истодаанд. Ана начинкаҳоро омода карда, хамирашро он кас гирифта, ана ҳамин тавр печонда истодаанд. Камтар пас дӯстони азиз, самбусаҳои ман омода шуд. Мана бинед чӣ хел бо лаззат, варақин, қат аст хамираш. Ана агар духтарҳо ба шумо писанд омада бошад, лайк гузоред, подписатся кунед, аз ҳамин рецепт истифода баред ва шумо чӣ хел тайёр мекунед, метавонед дар комментарияҳо нависед. Ман дар влогҳои оянда ҳаракат мекунам ки боз ягон чизи бо лаззат пазам. Агар ягон идеяҳо дошта бошед, метавонед поделиться кунед. Ман аз пухтупазҳои шумо низ ҳаракат мекунам пазам. Ана дӯстони азиз, урамаи мо тайёр шудааст. Инҷо салати капуста, кати урама ҳозир мехӯрем. Ташаккур, хайр.